ҳамада салому алайкум бародари азиз, хушомадем ба канали Мошин Савдо. дар навори имрӯза якчанд мошини фурӯшӣ ва хонаҳо дорем. Навора боди хат то охират тамошо кунед. дастгири моро фаромӯш намекунем. шахсоне ки якум бор дар канали Мошин Савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед дӯстон, ва шахсое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебирояд. ба мо равон кунем ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон. фикротонро ҳатман дар комментария нависед дӯстон. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 153 сомони тоҷикӣ. рафтем. мо боша навори имрӯзаро сар мекунем. як мошини фурӯши мо ҳаст ва аз 2106 соли барориш 1978 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, авиомотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. газ бензин кор мекунад. ҳуҷҷатҳош 2 моҳи дига ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. дари қафош гуфтаи камтар пусидагӣ дорад, дига ягон ҷош пусидагӣ надорад. мефурӯшемша қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтесай 7000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 45000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ Opel Astra G соли барориш 2001 дар кузуфи хетчбек, рангаш боша серебристи, авиомотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, гази ёрачор, коробка передача, механика. маълумот дар бораи мошин. состояниш мошина гуфтай хубай, 4 баллони нав дорад, кондитсионер кор мекунад, камераи ақиб пеш ҳаст, чухолҳои фасон задагимаш, солиш 2001, раднои краскаи хичай, моторш 1.6 простояй, инжектор, ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ, фавран фурӯхта мешавад гуфтае. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нарша боша гуфтесай 57000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 370000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. харидори аниқ боша мегӯяд савдо кардан мешавад. марҳамат, занг занед. сеюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2101 соли барориш 1980 дар кузуфи седан, рангаш боша сурх, сӯзишворӣ боша бензин, коробка передача, механика. мошин гуфтай ҳолаташ миёнай, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтесай 3500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 22000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайка фаромӯш накунед бародар, ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ Нива соли барориш 1989 дар кузуфи бенадорожник, рангаш боша сафед, авиомотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. маълумот дар бораи мошин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 баллони нав дорад, гази навзадагӣ, хадавоиш 100%, моторша гуфтай нав кардагим, передокш 100% кор мекунад, камбудӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нарша боша гуфтесай 26000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 168000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони панҷум. хонаи фурӯшӣ дорем. хонаи фурӯши мо қарор дорад дар шаҳри Ҳисод, дар кӯчаи Бобоҷон Ғафуров, доми 18, квартираи 20 дар 4 ошиёна. 4 дар хона гуфтай 4 балкон дорад. бо ҳама чизу чораш хонаро фурӯхта мешавад. хона дар наздикии бозор қарор дорад. нархи хонаро боша гуфтесай $40000 ки бо пули сомонӣ мешавад 452000 сомон. харидори аниқ боша мега савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби хона дарёфт кунед. мегзарем ба эълони шашум. як бародар турбои фурӯшӣ дошта. турбаи аз 20 размер 650 оҳанӣ дар ноҳияи Ҷайҳун барои гармхона кадан як комплект гуфтай, ҳамаш барои истифода бурдан хеле мувофиқай. союзни гуфтай турбо ҳамаш барои 70 метр гармхона мераса гуфтай, фавран фурӯхта мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо занг занед ва харидорӣ кунед ва мо боша мегзарем бародаро ба эълони навбатӣ.
ҳафтум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz K-Class соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангиш бошад сафед, абъём мотор бошад D, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача автомат. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷатош то 03/2021 ҳастай, кондитсионер кор мекунад, фавран фурӯхта мешавад. Қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нархша бошад гуфтесай 32000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 27000 рубл. Харидор аниқ бошад, савдо карда мешавад. Марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ВАЗ-2115 соли барориш 2010 дар кузуфи универсал, рангаш бошад сиёҳ, абъём мотор бошад 1.7, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка передача механика. Мошинаи 0 кадагем, шумка, губка, центр замок, электропакет дари пеш дора, фаро экселон базадор, краскаш 100%, 4 баллони нав дора, номерош 2115, ҳуҷҷатош 1 сола ҳастай. Карочи мошин расход надорад гуфтаи соҳибаш, фавран фурӯхта мешавад. Мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша бошад гуфтесай 25000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 162000 рубл. Марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештар айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. нуҳум мошини фурӯшӣ Daewoo Lacetti соли барориш 2005 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, абъём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача механика. Мошини сасаниш зура ягом айбаш нест гуфтай фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар ноҳияи Конибодом, нархша бошад гуфтесай 28000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 181000 рубл. харидори аниқ боша мега савдо карда мешавад. марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ-2107 соли барориш 2007 дар кузуфи седан, рангиш бошад сафед, абъём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор 1.6 инжектор, километраш гуфтай 31000 гаштагиай, баллонош 90, документош 9 моҳи дига ҳастай. Мошин задагӣ пусидагӣ надорад, 100% фавран мефурӯшем гуфтай. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нархша бошад гуфтесай 27000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 175000 рубл. харидори аниқ бошад, савдо карда мешавад. савдо фақат дар пеши мошин. марҳама шахсони харидор занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1999 дар кузуфи универсал, абъём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати техникӣ қарор дорад, ҳуҷҷат дорад. касе бихара гуфтаи мошина раҳмат мега, камбудӣ надорад. мошин фавран мефурӯшем, сум дар кора. мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи Ғози Малик, нархша бошад гуфтесай 36000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 233000 рубл. харидори аниқ бошад, савдо карда мешавад. марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли барориш 1995 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, абъём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор нав, акклиматор нав, документоша гуфтай 5 русидаи нав кадем, 4 баллони нав дора, қати дискои простой, хадавоиша нав кадагем, магнитофон, колонка, чехолои Opel задагиай гуфтай харидор боша, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Бохтар, нархша боша гуфтесай 17000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 110000 рубл. марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. 13 мошини фурӯшӣ ВАЗ-2110 соли барориш 2006 дар кузуфи седан, рангаш бошад сиёҳ, абъём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. тонировкаш будштаги гуфтай тамом. қарор дорад мошин дар шаҳри Ваҳдат, фавран фурӯхта мешавад. нархша бошад гуфтесай 20000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 129000 рубл. харидори аниқ боша мега, савдо карда мешавад. марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқ айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед.
و در همین جا امروز اعلان‌های ما به انجام میرسه برادرها. دستگیری ما را فراموش نکنین. ما 2-3 روز پس اعلان‌های نو به نوع ماشین‌های فروشی داریم. تا نواری آینده خداوند نگهبانی هر یکی ما و شما باشد. خیر.